Рӯзи қушунҳои сарҳадӣ дар шаҳри Панҷакент таҷлил гардид. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти сохтмони иншоотҳои ҷашнӣ дар деҳоти Суҷина ва Ёрӣ шинос шуд. Кишоварзони шаҳри Панҷакент дар ин мавсим парвариши 680 қуттӣ тухмии кирмакро ба роҳ монда, истеҳсоли 25,8 тонна пилларо ба нақша гирифтанд. Дар кохи фарҳангӣ ба номи Олим Бобоеви шаҳри Панҷакент консерти ҷамъбастии хонандагон ва омӯзгорони мактаби санъати бачагонаи шаҳр баргузор гардид. Дар толори кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент ба номи Олим Бобоев Шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баргузор гардид. Норматов Фарҳод, табиби наркологии Маркази солимгардонии рӯҳ ва наркологӣ, оиди бемории тамокукашӣ чунин иттилоъ дод. Дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами шаши ба номи Модар семинар машварати мушовирон ва мураббиён баргузор шуд. Дар қисми низомии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба ифтихори Рӯзи қушунҳои сарҳадӣ ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. Имсол аз таъсиси ин сохтори муҳими мудофиавӣ 31 сол сипарӣ мешавад. Тоҷикистони озоди ман, умеди дилу хотири шоди ман, чу фарзанди ту ҳозире бар дифоъ ва ҳифзи ту ҷонро намоем фидо, ва ҳифзи ту ҷонро намоем фидо. Ватан боиси ифтихорам туӣ, Ватан манбаи эътиборам туӣ, Ватан кору буди вуҷудам туӣ, Ватан қиблагоҳи суҷудам туӣ, Ватан қиблагоҳи суҷудам туӣ. Манам вориси Рустами достон, чу восеи размовари паҳлавон, чу сарбози бемурмалики замон, наёбад зи ман душмани ту амон, наёбад зи ман душмани ту амон. Ватан боиси ифтихорам туӣ, Ватан манбаи эътиборам туӣ, Ватан кору буди вуҷудам туӣ, Ватан қиблагоҳи суҷудам туӣ, Ватан қиблагоҳи суҷудам туӣ, Ватан қиблагоҳи суҷудам туӣ. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода сарбозону афсаронро бо иди касбияшон шодбош гуфт ва таъкид кард, ки қушунҳои сарҳадӣ зодаи истиқлол буда, рисолати ҳифзи амният ва марзу буми кишварро бар дӯш доранд. Дар идомаи чорабинӣ наваскарон савганди садоқат ба ватан ва пешвои миллат ёд карданд. Ин лаҳзаҳои пурҳаяҷон ҳозиринро таҳти таъсир қарор дод. Рафиқ раис, қатори Раҳмонзода барои қабули савганди ҳарбӣ ба назди шумо ҳозир шуд. Ман, Раҳмонзода Қобилҷон, ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда, барои садоқат ба халқи худ ва сарвари давлат савганд ёд мекунам ва ватансани қасам мехӯрам. Қонуни асосӣ ва қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонро қатъӣ риоя менамоям. Ба ватан ва пешвои миллат содиқона хизмат мекунем. Хизмат мекунем, хизмат мекунем, хизмат мекунем. Ба як қатор афсарону сарбозон, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо сипосномаҳо, тӯҳфаҳои идона ва нишони аълочии қушунҳои сарҳадӣ супорида шуд. Ба Амонализода Азизулло, полковник, барои саҳми назаррас дар пойдории сулҳу суботи комил, оромиву осоиштагӣ дар ҷомеа ва истеҳкоми сарҳади давлатии кишвар ба муносибати 31-умин солгарди таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ сарфароз гардонида шуд. Раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода. Гузашти низомии ҳайати шахсӣ, қисми низомӣ ва барномаи фарҳангии ҳунармандони маҳаллӣ ба чорабинӣ ҳусни анҷом бахшид. Дар охир барои сарбозону афсарон дастархони идона ороста шуда, муҳити идона фароҳам гардид. Ҳимояи марзу буми ватан шарафу масъулияти бузургест, ки ҷавонони далери кишвар онро бо ифтихор иҷро мекунанд. Зимни сафари корӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти бунёди коргоҳи истеҳсоли шифир, ки бо сармоягузории соҳибкор Фариз Камолов бунёд мешавад, дида намуд. Гуфта шуд, ки ҳоло бунёди корхона дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта, ҳамаи таҷҳизоти зарурӣ барои насб ва ашёи хом низ дастрас карда шудааст. Бояд гуфт, ки иқтидори истеҳсолии коргоҳи мазкур барои истеҳсоли 5000 дона шифир дар як шабонарӯз пешбинӣ шудааст. Инчунин раиси шаҳри Панҷакент бо рафти ороиши маркази хидматрасонии соҳибкор Машраб Эгамбердиев ва таҷдиди собиқ бинои маъмурӣ барои кӯдакистони дорои 200 ҷой аз ҷониби соҳибкор Алиҷон Маҷамов шинос гардида, ба масъулини ҷамоати деҳот ва соҳибкорон, шахсони саховатпеша барои бо тарҳи зебо ба тартиб овардани саҳну атрофи биноҳо ва дар муҳлати кӯтоҳ анҷом додани корҳо дастур дод. Бахшида ба 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳоти Панҷакент мавриди истифода қарор додани як қатор иншооти ҷашнӣ дар назар аст. Аз ҷумла, бахшида ба ин санаи фархунда дар ҷамоати деҳоти Ёрӣ бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 57-ум бунёд хоҳад шуд. Зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Ёрӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ин ҷо дида намуд. Иттилоъ дода шуд, ки айни замон корҳои сохтмонӣ дар ошёнаи дуюм бо маром идома дорад. Бояд гуфт, ки бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 57-ум бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бунёд шуда, бо маблағгузории соҳибкорон, шахсони саховатпеша ва сокинони деҳа бунёд мешавад. Бо бунёд ёфтану мавриди истифода қарор гирифтани бинои иловагӣ минбаъд 800 нафар хонанда метавонанд дар ду баст дар шароити мусоид таълиму тарбия гиранд. Имсол дар шаҳри Панҷакент мавсими пилласупорӣ бо рӯҳияи баланди меҳнатӣ оғоз ёфт. Тибқи маълумоти масъулин, кишоварзони шаҳр ният доранд дар мавсими ҷорӣ 680 қуттӣ тухмии кирмакро парвариш намуда, 25,8 тонна пиллаи хом, ашёи муҳими саноатиро истеҳсол намоянд. Кирмакпарварони хоҷагии деҳқонӣ ба номи Тайлонови ҷамоати деҳоти Саразм дар ҳузури раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба супуридани ҳосил оғоз карданд. Онҳо аз 38 қуттии тухмии кирмак беш аз 600 килограмм пиллаи хушсифат истеҳсол намуда, онро ба нуқтаи қабул супориданд. Ҳамзамон кирмакпарварони хоҷагии деҳқонии Хуросони ҷамоати Ёрӣ низ пиллаи аввалини имсолаи худро ба фурӯш бароварданд. Масъулин иттилоъ доданд, ки дар мавсими ҷорӣ ба кирмакпарварон барои ҳар килограмм пиллаи супоридашуда 20 сомонӣ пардохт карда мешавад, ки ин омил метавонад ташвиқе барои афзоиши истеҳсолот ва ҷалби бештари деҳқонон ба кирмакпарварӣ гардад. Ҳамзамон таъкид гардид, ки пиллапарварӣ ҳамчун як соҳаи муҳими анъанавии кишвар дар рушди иқтисоди маҳаллӣ ва таъмини ашёи хоми саноатӣ нақши муассир мегузорад. Таи солҳои соҳибистиқлолӣ дар доираи сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол ба сол бунёди иншооти соҳаҳои гуногун, аз ҷумла фарҳангӣ, зиёд гардида, амалӣ кардани чунин тадбир дар рушди мусиқии тоҷик, баланд бардоштани сатҳи маърифату фарҳанги аҳолӣ ва ҳисси миллии шаҳрвандон нақши муҳим мегузорад. Яке аз чунин муассисаҳое, ки дар баланд бардоштани сатҳи маърифату фарҳанги аҳолӣ, махсусан кӯдакону наврасон, нақши муносиб дорад, мактаби санъати бачагонаи шаҳри Панҷакент мебошад. Дар кохи фарҳанги ба номи Олим Бобоеви шаҳр консерти ҳисоботии хонандагон ва омӯзгорони мактаби санъати бачагонаи шаҳри Панҷакент баргузор гардид. Дар ин чорабинии тантанавӣ, ки раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ иштирок дошт, консерти ҳисоботии хонандагон ва намоиши либосҳои миллӣ баргузор шуд. Мавриди зикр аст, ки мактаби санъати бачагонаи шаҳри Панҷакент аз рӯи нӯҳ ихтисос фаъолият дошта, соли равон ин мактабро 21 нафар хатм мекунад. Дар хотимаи чорабинии фарҳангӣ ба як қатор донишҷӯён дипломи хатм ва сипосномаҳо тақдим карда шуд. Гузориши Шодонаи Ҳамроҳ ва Хайём Ҷӯраев. Дар кохи фарҳанги ба номи Олим Бобоеви шаҳри Панҷакент шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр баргузор гардид. Дар кори ҷаласа роҳбарияти прокуратураи шаҳри Панҷакент, милитсияи шаҳр, мақомоти гумрук, андоз, амният, сохторҳои марбутаи шаҳр аз қабили маориф, тандурустӣ, ҷавонон ва муовини раиси шаҳр иштирок намуданд. Дар оғози кори шӯро прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлияи дараҷаи як, полковник Раҳматзода Искандар рӯзномаи маҷлисро ба аъзоён ва иштирокдорон шинос намуда, дар масъалаҳои истифодаи замин ва тибқи талаботи қонунгузории ҷорӣ ва тағйиру иловаҳо ба кодексҳои ҷиноӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оид ба истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Прокурори шаҳр дар баромади худ натиҷаи нишон дод ва таҳлилу санҷишҳои прокурорӣ, ки дар давраи сипарӣ гардида дар соҳаи истифодаи замин ва энергетика шуда гузаштааст. Қайд намуда, камбудиву қонуншиканиҳо ва сабабу омилҳои пешгирӣ кардани ин ду самтро мушаххасан бо таҳлили васеъ ба диққати иштирокчиёни ҷаласа расонид. Ӯ дар баромади худ қайд намуд, ки замин ин моликияти истисноии давлат буда, барои истифода ба хоҷагиҳои деҳқонӣ ва дигар истифодабарандагон вогузор мегардад ва он бояд мувофиқи таъинот бо самар тибқи қонунгузорӣ истифода шавад. Доир ба масъалаи якуми рӯзнома суханронии Хушвақтзода Эркин, муовини раиси шаҳри Панҷакент, инчунин раиси кумитаи замин ва сардори раёсати кишоварзии шаҳр шунида шуда, ба саволҳои ҳозирин посухҳои мушаххас гуфта шуд. Аз рӯи масъалаи дуюми шӯро ёрдамчии прокурори шаҳри Панҷакент Дилшод Ҳомидов сухан гуфта, оид ба истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва таҳлилу санҷишҳои прокурорӣ дар ин самтро ба саҳми ҳозирин расонид. Ӯ дар суханронии худ аз камбудиву қонуншиканиҳо дар самти энергетика, ки дар давраи санҷиш ошкор шудааст, изҳори нигаронӣ намуда, барои пешгирӣ ва пурзӯр намудани назорат дар самти шабакаҳои барқ андешидани чораҳои мушаххасро зарур шуморид. Инчунин иштирокчиёни дигар низ тибқи масъалаи рӯзнома баромад намуданд. Бо қарори шӯро ҷиҳати таъмини риояи қатъии қонунгузорӣ ҳангоми таҳқиқ ва тафтиши парвандаҳо, сари вақт пешгирӣ ва ошкору бартараф намудани қонунвайронкуниҳо дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. Гузориши Мартаба Раҳмон ва Хайём Ҷураев ва Шоҳусайн Солиҳов. Тамоку ва зарарҳои он ба одамон. Истифодаи тамоку яке аз одатҳои зиёновари паҳнгашта ба ҳисоб рафта, ба саломатии инсон таъсири манфӣ мерасонад. Заҳри никотин, ки дар таркиби тамоку мавҷуд аст, баъд аз 7-10 сония ба мағзи сар таъсир мерасонад, ки дар натиҷа дар оянда ҳамчун одат ба ин пайдо мегардад. Дар ҳолати ба хун ворид гаштани никотин дар организм вобастагӣ пайдо мешавад, зеро миқдори муайян никотинро талаб мекунад. Никотин ҳамчун заҳр ба мағзи сар ва ба тамоми системаи асаб таъсири манфӣ мерасонад. Дар дуди тамоку ба ғайр аз заҳри никотин дигар намудҳои заҳрҳо ва кислотаҳои зараровар мавҷуданд. Дуди тамокуро, ки шахси тамокукаш аз худ берун мекунад, дар таркибаш низ ҳамин гуна заҳрҳо ва кислотаҳоро дорад. Аз ҳамин хотир дуди тамоку ва муҳити паҳнгашта ба шахсони гирду атроф дар ҳуҷра ё дар бино буда ҳам таъсири манфӣ мерасонад. Дуди тамоку ба кӯдакон, наврасон ва занҳои ҳомиладор хатари бештар дорад. Аз ҳамин нуқтаи назар дар нақлиёт, биноҳо, чойхонаҳо, ҷойҳои ҷамъиятӣ, кӯчаҳо, бозорҳо истифодаи тамоку низ хатарнок мебошад. Маводи сӯхти тамоку ба организми инсон ворид гашта, миқдори оксигени дар рагҳои хунгард бударо кам мекунад, чунки дар таркиби дуди тамоку миқдори зиёди гази карбон мавҷуд мебошад, ки нисбати гази оксиген тезтар ба эритроцитҳои хун пайваст мегардад ва дар натиҷа миқдори оксиген зарурӣ ба организм таъмин карда намешавад. Дуди тамоку дар ҳолати дохил гаштани ва узвҳои нафас қабати нозуки узвҳои нафаскаширо ноором намуда, ҳар гуна бемориҳоро ба амал оварда, сабаби бемориҳои музмин, саратони узвҳои нафас мегардад. Дар натиҷаи муҳлатҳои дароз истифода намудани тамоку сулфаҳои пайдарпар пайдо мешавад. Дар натиҷаи мунтазам истифода намудани тамоку заҳри он ба дил ва узвҳои хунгардӣ таъсири манфӣ расонида, сабаби бемориҳои фишорбаландии хун ва сактаи дил мегардад. Мутобиқи андешаи олимон, наврасоне ки аз синни 15 сола ба кашидани тамоку сар карданд, нисбати шахсоне ки ба синни 25-30 солагӣ ба кашидани тамоку шуғл варзиданд, ба бемории саратони шуш 5-6 маротиба зиёд гирифтор мешаванд. Ҳамин тавр бояд ҳар як нафар талош мекунад, ки аз ин амалҳо дурӣ ҷӯяд ва дар ҳифзи саломатии худу наздикон саҳмгузор бошад. Тибқи нақша чорабинии шӯъбаи маориф, ин навбат дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 6 ба номи Модар семинар-машварати мушовирон ва мураббиён таҳти роҳбарии мушовири шӯъбаи маориф Лола Насимова баргузор шуд. Меҳмононро тарбиятгирандагон бо чор забон: забонҳои тоҷикӣ, забони русӣ, забони англисӣ ва забони ӯзбекӣ бо хурсандиву хушҳолӣ пешвоз гирифтанд. Сипас мушовири шӯъбаи маориф Лола Насимова ва ҳайати ҳамроҳонаш аз ҳунари мураббиён, ки ба маъраз тамошо гузошта шуда буданд, дидан намуданд. Мураббии гурӯҳи миёна Боймуродзода Нигина машғулиятро бо чистон оғоз намуда, афсонаи донакро ба тарбиятгирандагон нақл намуд. Мураббия Зарофат Юнусова ба тарбиятгирандагони гурӯҳи калон машғулиятро дар мавзӯи шиносоӣ бо шаклҳои геометрӣ гузаронид ва оиди шаклҳои геометрӣ ба тарбиятгирандагон маълумот дод. Бачаҳои азиз, мавзӯи имрӯзаи мо шиносоӣ бо шаклҳои геометрӣ мебошад. Дар дасти ман шакли чоркунҷа мебошад. Чоркунҷа шакли геометрӣ буда, чор кунҷ ва чор тараф дорад. Чоркунҷа ба хона монанд, ба тиреза монанд, ба миз монанд мешавад. Дар дасти ман, бачаҳо, шакли секунҷа мебошад. Секунҷа шакли геометрӣ буда, се кунҷ дорад ва се тараф дорад. Ранги секунҷаи ман зард мебошад. Дар дасти ман, бачаҳо, шакли росткунҷа мебошад. Росткунҷа низ шакли геометрӣ буда, аз чор кунҷ иборат аст. Ранги росткунҷаи ман сафед мебошад. Даврашакл, бачаҳо, шакли геометрӣ буда, кунҷ надорад. Даврашакл ба соат монанд мешавад, ба офтоб, ба кӯча монанд мешавад. Мана дар дасти ман чароғаки раҳнамо мебошад. Чароғаки раҳнамо, бачаҳо, ба шакли росткунҷа монанд буда, аз се то давра иборат аст. Рангҳои давра сурх, зард ва сабз. Вақте ки мо аз чораҳа мегузарем, бояд ба қоидаи роҳ риоя кунем. Дар вақте ки чароғаки сабзаш даргирад, баъд мо аз чораҳа мегузарем. Мураббии гурӯҳи омодагӣ ба мактаб Бунафшаи Карим ба тарбиятгирандагон ҳарфи Оро гузашт ва тарзи дуруст талаффуз намудани ҳарфи Оро нишон дод. Овоз ва ҳарфи О дар алифбои забони тоҷикӣ дар ҷои 19-ум меистад. Овоз ва ҳарфи О, бачаҳо, садонок буда, дар вақти талаффуз кардан аз даҳони мо озод мебарояд. О, бачаҳо, овоз ба ҳарфи О дар вақти талаффуз кардан аз даҳони шумо озод баромад ё дакка хӯрда баромад? Озод. Барои ин ки овоз ба ҳарфи О чӣ будааст, бачаҳо? Садонок. Овоз ба ҳарфи О, бачаҳо, дар аввали калима, дар мобайни калима ва дар охири калима меояд. Бачаҳо, дар дасти ман расми чӣ? Расми офтоб. Калимаи офтоб, бачаҳо, бо овоз ба ҳарфи О сар мешавад ва О дар аввали калима омадагӣ ва дар мобайни калима. Калимаи офтобро ба ҳиҷо тақсим кунем. Чанд ҳиҷо шуд? Барои чӣ ду ҳиҷо шуд, бачаҳо? Барои он ки ду то садонок дорад. Бачаҳо, офтоб ба мо чӣ медиҳад? Боз чӣ медиҳад? Равшанӣ. Мушовири шӯъбаи маориф Лола Насимова фикру ақидаҳояшро пиромуни семинар-машварати доимамалкунанда чунин баён намуд. Дар доираи амалишавии барномаи рушди таҳсилоти томактабӣ барои солҳои 2020-2025 тибқи нақшачорабинии шӯъбаи маориф имрӯз дар Кӯдакистони рақами 6 семинари дастурдиҳӣ байни сармураббиён ва мураббиҳо баргузор гардид. Мақсад аз гузаронидани семинари дастурдиҳӣ албатта ин воқиф гаштан аз таҷрибаи кории якдигар ва баланд бардоштани маҳорати касбии мураббиён мебошад. Ва ман имрӯз ба хулосае баромадам, ки дар имрӯза семинар мураббиҳо бо якдигар оиди таҷрибаи кори якдигар шинос гаштанд ва он чизҳое ки барои худ дар кор буд ва барои пешравии самти фаъолияти худ лозим буд, дастрас карданд ва дар Фаъолияти кории худ истифода мебаранд. Дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 6 ба номи Модар 16 нафар мураббиён, 12 нафар ёрдамчии мураббиён ва 322 нафар кӯдакон таълиму тарбия медиҳанд. Шашгурӯҳи кӯдакистон бо асбобу аёниятҳои ҳозиразамон ва дастисоз муҷаҳҳаз мебошад. Таҳти роҳбарии мудири кӯдакистони рақами 6 Алесия Шодмонова кӯдакистон рӯз аз рӯз ободу зебо гашта истодааст. Мураббиён кӯшиш менамоянд, ки тарбиятгирандагонро дар рӯҳи ватандӯстиву меҳанпарастӣ таълиму тарбия диҳанд.